Привет! Отправляйте деньги своим родным и близким из России в Таджикистан вместе с Тинькофф и Душанбе Сити без комиссий. Ҳисобами буда. Сер шудем охе? Раҳмат. Шод официанта ҷеғ занем. Ҳам кунем. О, бит. Чӣ хизмат кунам? Раҳмат, ба маза будааст. Иноя гириду, сони бобо шота биёред. Майлаш. Расо ҷошон нағз будасан. На, салқин. Накун. Ҳа, овардид ме? Е? Ин мо ду кас, шумо се кас чек овардиду? Акоҷон, ҳовай пуштанги столиканда занатон шудагӣ будиян ва ём дилашон гушна будааст. Хӯрда шоташон ҳамиҷа нависта бурафтам. Зана? Занатон. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.